салом алейкум дӯстон. Баъзе ман қафи духтарчам дар духтури кӯдакиям барои прививка овардагишам. Духтарчам мо як чизоеро пурсидааста ки ман намедонам чиям. Дар даври мо ин чизо набуд. Кадом? Мисол намедонам миге чие? Ман чиш бугум бояд? Номша намедонам чие. Кӯшиш кардам тоҷикиро ёбш бикунам. Бо дигар чизоро нишон медиҳам. Чи? Чия? Намедонам духтарҷон. Ина чия? Ба тоҷики чӣ мешавад? Мотони шлайф мешавад, ба олмонӣ ба тоҷики намедонам чӣ мешавад. Ин як мешавад. Ин ба тоҷики чӣ мешавад? Ман намедонам. Ба тоҷики чӣ мешавад? Ман намедонам. Клавиатура ба тоҷики чӣ мешавад? Намедонам. Ин чӣ мешавад? Намедонам. Мишка чӣ мешавад? Ин телефони хонагӣ чӣ мешавад? Карта чӣ мешавад? Ҳайса телемусор мегӣ. Дезинфексион ин чӣ мешавад? Иш чӣ мешавад? Ин ба тоҷики чӣ мешавад? Инаи бозучҳо ба тоҷики чӣ мешавад? Инашама чӣ бугӯш? Ишама чӣ бугӯ? Нумидонам ин мошинча. Хоб. Инама чиш бугӯ барам? Машина. Барои шишта. Машина. Беби. Бебиш бугӯ. Ман чиш бугӯ? Дастем меемай бозир чӣ бугӯ? Чаш бугӯ? Кадом? Кабай. Ин хайр мефаҳмидем ки дучарха. Инама дучарха мегӯ. Ине ки дар мошина ира барои чӣ бугӯ? воқеан барои мо мардуме ки дар хориҷи кишвар зиндагӣ мекунем беҳад мушкиле тоҷики кӯдаконро нишон бидем. Дар инҷа мушкил дар куҷоае? Аз тамоми забондонҳо, аз тамоми коршиносҳо, аз тамоми нафарҳое ки дар Тоҷикистон масъуланд хоҳиш мекунем ки барномаҳои кӯдакие бикунанд ки номои ҳамёнро бигӯянд. Мо ҳадиақал кӯдаконро нишон дода битонем ки ба тоҷикӣ ё чӣ мешавад. Мо мушкил дорем имрӯз. Мо чунки номои ҳамёнро намедонем. Дар даври мо ин бозичое ки ман нишон додам алон набуданд. Ё шояд буданд, мо бозӣ намекардем бо ӯ. Номошонро намедонем. Ягон барномаи хос бошад ки мо ҳамин чизҳоро мо ҳамаашро номошонро ёд бигирем ва кӯдаконро нишон дидем.